салом бинандагони хабартиҷӣ, ман умедворам ки ҳаматан сеҳату обод ҳастед ва дӯстони азиз, ин видеоро ба ҳама паҳн кунед, репост кунед, ки то бачаҳо бинанд, тамоми муҳоҷирон бинанд, ки патент бефоида наспоред. Патент фармони президенти Русия Владимир Путин имзо кард, ки имкони будубоши муваққатӣ ё истиқоматии доимӣ хориҷиён ва шахсони бешаҳрванд дар Федератсияи Русияро то 15 сентябр дароз мекунад. Агар ин муҳлат дар ин давра ба охир расад, ҳуҷҷат дар портали иттилоотии ҳуқуқӣ нашр карда мешавад. Тағйиротҳо ба фармони президент аз 18 апрел ворид карда шуданд, ки мувофиқи он чораҳои ҳалли вазъи хориҷиён дар Русия, ки дар робита бо пандемия аз коронавирус андешида шудаанд, то 15 июн эътибор доранд. Инак то 15 сентябр муҳлати будубоши муваққатӣ ё истиқоматии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд боздошта мешавад. Агар ин муҳлат дар ин муҳлат ба охир расад, муҳлати ҳама иҷозатномаҳое, ки ҳуқуқи будубоши қонунии шаҳрвандони хориҷиро дар кишвар, инчунин ҳуҷҷатҳои барои кор дар Федератсияи Русия заруриро доранд, боздошта мешавад. Муайян карда шудааст, ки аз 16 июн то 15 сентябр хориҷиён ва шахсони бешаҳрвандӣ, ки ба Русия бевиза омаданд, бояд барои истироят ҳалли документҳои худро ба шакли иҷозати президент бояд дароз кунанд муддаташро. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, мана то 15 сентябр шуд, вале намедонам барои чӣ месупоранд пули патентро. 5000 ҳайф карда ҳатман нависед ки пули патент вай кард. Шумо ҳатман нависед, мо кӯшиш мекунем ки пули патентро баргардонем.